Санаи 3 ноябри соли 2021 сафири Амрико дар Тоҷикистон ҷониби Ҷон Марк Поммершайм ба шаҳри Панҷакенти вилояти Суғд ба сафари корӣ ташриф овард. Ҳадаф аз ташрифи сафир оғоз бахшидан ба лоиҳаи барқарору азнавсозии Панҷакенти қадим ва дидани раванди амалишавии лоиҳаҳои дигар, ки дар шаҳри Панҷакент фаъолият дораду аз ҷониби сафорат сарпарастӣ мешавад, буд. Сафир Марк Поммершайм аз шаҳраки саразми бостон дида намуда пас аз он тавассути дучарха аз саразм то мавзеи Панҷакенти қадим омад. Дар мавзеи ҳафриёти Панҷакенти қадим сафир бо ҳамроҳон ва мутахассисон лоиҳаи барқароркунӣ ва ҳифзи ёдгориҳои ҳафриёти Панҷакенти қадимро муаррифӣ карда, бо муовини раиси шаҳр лоиҳаро ифтитоҳ бахшиданд. Assalomu alaykum. Muhtaram muvaffini meri shahri Panҷакент, mehmonon va do'stoni aziz. I'm extremely honored to be here this afternoon to celebrate the launch of our partnership to help preserve the ancient city of Pанҷакент. I would like to thank the mayor, the deputy mayor, the city for the support of this important project. лоиҳаи мазкур аз сӯи Барномаи Хазинаи Сафирони ИМА оид ба ҳифзи мероси фарҳангии сафорати Амрико, сарпарастӣ ва маблағгузорӣ мешавад. ҷаноби сафир қайд кард, ки ҳукумати Амрико дар доираи Барномаи Сафирон барои ҳифзи мероси фарҳангӣ $186,000 барои азнавсозии Панҷакети қадим ҷудо кардааст. баъди ошноӣ бо ҳафриёти Панҷакенти қадим, Ҷон Марк Поммершайм аз осорхонаи Панҷакенти қадим дида намуда ба он баҳои баланд дод. дар идомаи сафар ҷаноби Поммершайм ба рӯстои Панҷуд омада аз мақбараи падари шеъри форсӣ Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ боздид кард. дар ин макони аҳли шеъру адаб бо зиндагинома ва мероси адабии устоди Рӯдакӣ шинос шуд. баъдан ҷаноби сафир аз осорхона ва китобхонаи ин мавзеи таърихӣ дида намуда, китоберо ба ҳайси хотира ва эҳтиром аз ин макони муқаддас ҳадя кард.